мекна ка бача мера 6 моҳ кор мекунӣ фандат мекуна сум тана мета мера 6 моҳ 3 моҳ кор мекунӣ сум тана мета. бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. бародарои азиз, аз шумо як хоҳиш дорам. бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ лайк комментария бинависонен, дар ҳаққи ҳамин бародар дуогӯ бошен. бародарои азиз, вақте ки ман лайк комментария мегӯям, шумо вақте ки лайк комментария монен, просто ҳамин навор паҳн мешава. метавонӣ падилитсаш кунӣ ягон бародарое ки ҳастан, алҳамдулиллоҳ метавонӣ ки падилитсаш кунӣ. ҳамин бародаре ки мебиненаш, ҳамин бародар касали рӯҳӣ дошта буда. бародарои азиз, аз ноҳияи восет ҷамоати тугарак деҳаи навобод дар ҳамуҷа зиндагӣ мекунад. бародарои азиз, тӯли чанд қа мешава ҳамин бародар нестай, касали рӯҳӣ дорад. бародарои азиз, аз шумо боз ҳамчун бародар, ҳамчун инсон, бародари мусалмон, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки лайк комментарият намонед ки ҳамин навори мо паҳн шава. ҳамин бародар намедонам дар куҷое ки ҳастай, яъне ки метавонанд ки ба ҳамин номеро занг бизананд. ҳаминҷа ҳамин номеро да метавонанд ки бародарои азиз, илтимос аз шумо хоҳиш мекунам ҳамин номеро да занг бизанен. соҳибдаракҳои ҳамин бародар ҳастанд. бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам. бародаро мебарам гуфтана мардаи хуб бизаниш амура бачаи таймра худо куша ҳамин сум қади нест, ягон майда на сумат мерава на ҳичи. ҳамура бизаниш ки ҳамин як пешравии мо мешавад. тамом ҳамин як кори мешавад ки пешравии мо ҳамин медава мерава, кори ҳамин мардак буд мешава, яъне ки ҳам мотиватсия мегирем ҳамин корода бештар и тезтар бо, яъне ки худмона вай мекунем ки ҳамин корода бошем. амардакҳо хуб мебарам айзоратона ҳамин нигаҳ мекунам 15-20 ҳазор просмотр мегира, 1000 та лайк рафтагия, ё ки 500 та, ё ки 800 та, ё ки 1500 лайк. амардаки хуб бизаниш амира абача чо мекунам, як лайка зана метонӣ, ягон гап надорад бародар, ами айти ягон сум намерава, ягон сум. ана баъд бародарои азиз, яъне ки кадомит ки границара киен бародаро, инаҷа номри граница меброя ай тараф, ҳамин тараф граница акай муроҷиён да занг бизанен, иншоалло ки да хизматай. баъд комидад ки бародарои азиз, ана билет дар корай, ана инаи бародар да муроҷиат кунен, торшда меброяд, муроҷиат кунен, бародари беҳтаринай, иншоалло ки кортона буд мекуна. баъд бародарои азиз, кадомидад ки кор дар корай пад Москва, ман иншоалло ки наворша ба праги мегирам, мемонам, худо хоҳад насиб боша, рӯзои наздик может пага ё ки рӯзои дига навори ҳамаша мегирам, кор ҷои кор, ҳама ҷои хобгоҳ ҳамаша мегирам, мемонам. метавонем ки комидад ки кор дар корай бародарои азиз, анаи тарафда номер барои кор мебурая, ватсап 24 соат кор мекуна. бародаро кӯшиш кунен ватсап да занг бизанен, беҳтара хубтара. баъд бародарои азиз, масъалаи кор, ҷои хоб, хӯрданӣ, ҳамаи амира бародаро таъмин мекуна, попши, пушока, ҳамаи амира таъмин мекуна. оила киш накам аз 60 000, яъне ки объёмай шумо метавонед ки бо больше кор кунен да. ма приблизительнаша мегирем ки 60, мехоҳӣ намехоҳӣ ҳамин сума шумо кор мекунем. бародарои азиз, ҳамин сума шумо кор мекунед, яъне ки бо болотар метавонед ки беҳтару хубтар кор кунед. ана бо мақсад чия, комид ки ай тоҷикистон миёй без ҳамниватса. бародарои азиз, комид ай тоҷикистон миёй без ҳамниватса, биги билета бипар биё, иншоалло ки просто бародаро аллоҳ шоҳида бисёр фан мекунен, бисёр фан мекунен. ман чандин таоша билет мегирам, миём да аэропорт мегирезан, мераванд дигас мераванд. инам айрӯи мардакӣ нест. бародаро ман ҳамин як сағира камғал бачаям, ҳамин ранги шумоям, ҳамин як 2 сума ҷамъ мекунем, ман хеле мегум нав мегум, як кросовка маълиш мекунем, нигаҳ мекунем ки як чизора мекуна, ака очам касалай, ака занам касалай, ака отам касалай, як ёрдамам ки дастгирим ки як билет бигирам, як билетам биги биёрам, миём кор мекунам. ман оҷа билетам мегирмш, нигаҳш мекунем, аэропорт мебурам, мерава ким куҷои дига. ман ба худо қасам наметавонам дигаира бубурам мугум ки нами мара намихеле кардаям тарикай. ноям айрӯи мардакӣ нестай.
اینا کومید میتونن بلیت تابگی بیو مقصد بلیت تابگی بیو ما همینجا کوشش میکنیم که پولی بلیت ترابو بگیریم به تیم مقصد اگر نوجدایشی باشه اگر قرض گرفتگی اومدی باشه ما میتونیم که پولی بلیت ترابو بگیریم به تیم برادرای عزیز مقصد یا سال کار میکنی یک ماه отпускной время کارش ساعت 8 تا ساعت 7 نیم یعنی که برادرای عزیز کار میشود که ساعت 5 نیم در میبروی 6 در میبروی 7 در میبروی یعنی که بر وقت میزنن چقدر بر وقت بزنن همون قدر میبرن میروند برادرای عزیز من حیرانم که با خدا قسم میبرن همینجا برادرایی که میبرن میگه اکا میگه در فلان جا کار کردیم 6 7 ماه کار کردیم سومونه نمیتن نه گپ زدش میتونن نه یک کارش کرده میتونن نه هیچ ایدشون نمیوید بچه بیا کار که سوم تابگی زبره برادر تا یگون کس یگون گپ نمیگه یگون کس فاندت نمیکنه یگون کس فریبت نمیکنه بیا کار که سوم تابگی برا چم اویه که تو میره در کار میکنی سوم تا نمیتن اینا شما خودتون بیستین برادرای عزیز فکر کنین کاری ما کم ترک وزمین ترک یعنی که двигаться داره میجنبی نو زاتو فاندت نمیکنه که بچه میره 6 ماه کار میکنی فاندت میکنه سوم تا نمیته میره 6 ماه 3 ماه کار میکنی سوم تا نمیته ده برادر بیا 15 روز زدش کرد 15 روز پس اویلک همین 15 روز زدش که میشوه در یک ماه دو بار اویلک میگیره همین بیا یا ماه کار که سوم نگرفتی بیا بگو گوش که بابا لنگری تو کشو گپ میزنی بیا دبولم توف که ما شوخی نمیکنم برادرای عزیز